ассалому алайкум тамошобинони азиз. имрӯз баҳри шумо якта видеои хонагӣ тайёр кардам. Умедворам барои шумо маъқул мешавад. Агар маъқул шид, ҳатман лайк ва комментарияҳои худтона дариғ надоред. қиссаҳо иншоллоҳи раҳмон ба рӯзҳои наздик ҳамаша тайёр кардастам меброянд. пеш аз рафтанам қолинома химчистка додагӣ будам. Бисёр пурсидем ки кадом химчистка додагӣ будам. Ҳамин гугл дазанен химчисткаи номи шаҳртона гирен. рақамҳои телефоншон меброянд. ҳамин як химчистка дар чанд ҳамин шаҳрҳои внутренни Россия доранд. аҷоибот тозаи хушрӯ шуштиянд. хай тозагӣ барои тайёрии зимистон. Аллакай Новосибирск за зимистон омадааст. уже гармӣ нест. уже мо курткача мепӯшем. имрӯз беҳад ҳаво боронӣ буд. гуфтам як оши ба мазза тайёр кунам ҳамроҳи фарзандон. смсҳое ки вақтҳои охир бениҳоят дар WhatsApp ма мегирам. бисёри занҳо апаухоре ки дар WhatsApp мара менависанд, нашуд пул ёрдам кардан, нашуд зиндагиҳои сахтон. ҳангоме ки ман шуморо кора мефаҳмонам, шумо зиндагиҳои сахтонро нақл мекунед. ман шуморо бисёр мефаҳмам, лекин ман ҳақ надорам дар зиндагии шумо ягон маслиҳатиям, насиҳатиям. ҳар як кас худаш медонад зиндагиш сабркунанда ҳаст ё нест. ҳамиқа гуфта метавонам ки шумо сабра аз зулм фарқ кунед. зулм чӣ фарқият дорад, сабр чӣ фарқият дорад. ҳангоме ки на баъзе суратҳошона дажироӣ кардан, рӯй даридагӣ, дастои шикастагӣ мефаҳмам. ин рӯзо ҳамаш аз сари худам гузаштагиай. лекин шумо барои шумо возможности ҳаст ки имрӯз ман баҳри шумо метавонам ки ана ҳамин фаберлик дар бизнеса бепул ётиям. апаухарое ки то ҳол бовар надорем. баромад, даромад, расход, куҷо ман мерам, ҳатти кӯдако чӣ мехарам, харидои крупни, ҳамаш ай пули фаберликай. оиле ки ман зиёда аз 1 миллион тоҷикати зиёда аз 200,000 сомона ташкил метиҳад. дар командаи ман инчунин занҳое кор мекунанд ки оиликошон аллакай 20,000, 30,000 сомонай. аллакай ҳамин пулоро мегиранд. барои чӣ ин қадар мо чорабиниҳои калон мекунем? ай куҷо меояд ҳамин пуло? ҳамаш ай фаберликай. биёин ждат накунем ки кай шуморо дасту поатона мешкананд, кай ки фарзандои шумо ба дай марг мерасанд, кай ки саломатитон ай даст метиҳена, баъд чашмотон ҳуш шавад ки дар куҷо кор кунед. ман сиҳату саломат ҳамин кора сар кардагим. дар куҷое ки набошӣ ба саломат кора сар мекунӣ. ҳангоме ки саломатита ки ай даст додӣ, барои ту на фарзанд, на зиндагӣ, на шавҳар, на оила, на бизнес дига ягон рола бозӣ намекунад. марҳамат, рақамҳои WhatsApp ма мегузорам. фақат бинависед дар WhatsApp барои кор. ман шумо дар роҳи кора меомӯзонам. ва агар шумо занҳои бомақсад бошед, то звания директора ёрдамтон мекунам. болои чалаи бриллиантӣ ва як маблағи муайян сюрприз аз тарафи ман шуморо интизорай.